ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд ҳамон мошинои нав роӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дам чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон аппарат чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумот рӯй кунен, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. рақами мо барои реклама кардан ина ахираш 20 WhatsApp дорам, марамат рӯй кунем ва мошинои фурӯши аз территорияи Москва ҳастанд. хоб, дар имза қабул кардем мошинои Hyundai Avanta ВАЗ 21015 молодёжный советский, хоб мошинои Nissan Tida, хоб ҳастай мотоблоки фурӯшӣ комплект, Nissan Maxima американка ҳастай, мотоциклои спортивни ҳастай, тракторои T28 дӯстон азиз ва мерседесои Кабан 6 ҳастай ва дутаи дигар тикои арзон ҳастай ки бениҳоят арзон ҳастай ва дӯстон азиз дигар намуд маркаҳои мошин ҳастай ва курси имрӯза бошад 118 сомону 50 дирҳам. мо бошад навор ҳастам мегӯем марамат рафтем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21015 ҳастай баҳодурон ки мошинои советский молодёжный аз территорияи Москва. соли боришаш 2004 сол ҳастай ки суифуреш бензини холӣ, объем мотори 1.6 литри простой, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин баҳодурон хелаки дасти як бародари тоҷики хумода гаштагай мошинча мегӯяд чоткай. документош мегӯяд 100% дӯстон азиз, документош мегӯяд ба номи худ мегӯяд соҳибуш, ҳобалношам мегӯяд зимни ледни ҳастай созай, хадавойшам нормале, обшин мошинча чотка мегирӣ, фақат ҳай мекунем. нархи мошина мегӯяд 140 000 рубл мегӯем соҳибшон бо муомилаи хуба мегӯяд мекунем ва мошин қарор дорад дар Московский област, город Серпухов дӯстон азиз, яъне ки город Серпухов, Московский областда 140 000 рубл бо муомилаи хуб дорад. якумаш рақамҳои Вавилон дастии ахираш 73 Тоҷикистон, дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 86 кор мекунад ва WhatsApp ҳам дорад. мошин мегӯяд чотка мегӯяд бо муомилаи хуба мегӯяд мешавад. кадоми шумо ки аз территорияи Москва ки бошед мехаред, марома занг занен бештар маълумота гиред. ҳад рақамҳошон кор мекунад ва рақамҳои Россияда WhatsApp ҳам дорад. марома занг занен, қати соҳибшон муомила кунед, срочно бо муомилаам мешавад. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастай ки Hyundai Avanta ҳастай ки саҳистарини беҳтарин мошин дар дуни шаҳр гаштагӣ. соли боришаш 2007 сол ҳастай ки суифуреш газ бензина, гази евро-4 дорад. объем мотори 1.6 литри простой, коробкаш автомати, саҳистарини мошин баҳодурон беҳтарин ҳолатдаи мошин, саҳистарини чоткаи бадай. балнош мегӯяд средния дӯстон, дискаҳои худаш, хадавои 100%, светои серебристи, кондитсионер, электропакет ҳамғачира дорад. мошин такси гаштагӣ нест, обшим дар шаҳри Душанбе гаштагиай. нархи мошина мегӯяд 77 мегӯем бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем, срочно сум дар кураем муомила дорад. нархи мошина мегӯяд 77 мегӯем бо савдои хуба мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе, рақамош ҳастай Вавилон, ахираш 00, WhatsApp ҳам дорад. кадоми шумо ки мехарен, маромат занг занен. агар шумо дам чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан бошад, маромат рӯй кунем, реклама мекунем. лайкҳо занем, фаромӯш ки навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 ҳастай баҳодурон ки американкаи саҳистарини беҳтаринае. соли боришаш 2010 сол ҳастай ки суифуреш газ бензин, объем мотораш 2.4 литра, коробкаш автоматае, саҳистарини мошин баҳодурон бениҳоят тоза, чоткаи бадай мошин, серебристия, мақсад ки диска балон, кондитсионер ҳамаи намуд комфорто дорад. мошин саҳистарин мегӯяд идеалне, фақат ки ҳуҷҷатош буд шудага, як ҳуҷҷат мекунӣ, фақат мегирӣ газ метиҳӣ. хоб, мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахш ва срочно фурӯхта мешавад. нархи арзон мондага 110 000 сомонӣ ҳастай ки бо агар харидор яъне бошад бо камтар муомила мешавад. американка дӯстон азиз 2010 солай 110 000 сомон ҳастай бо ягон сум муомила мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Вахшда. якумаш рақамҳои TCL дастии ахираш 77, мақсад ки WhatsAppш кор мекунад дӯстон азиз, ҳамин рақамҳое ки 77 ку тоқа WhatsApp дар Тоҷикистон ай. ва дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 94, промои рақамҳои Россия ки иш кор мекунад. хоб, кадоме то ки мехарен, мақсад ки бо муомилаи хуба мешавад. ин салони мошин, сиёмкаи дарун перун ҳамаш ҳастай. бо диққат тамошо кунед, баъд дар ҳамин акка занг занед. агар ягон мошини арзон ам бошад, болои мошинтон агар сумам тен алиша мешавад. ягон мошине ки арзонтар бошад, болои мошинтон агар сумам тен ҳамин хел вариант ам мегӯяд соҳибшон мешавад. хоб, маромат варианти худтона пешро кунед. сумаки 110 000 сомон ҳастай, савдо муомилаш дар назди капоти мошин. беҳуда занг назед, фақат харидори аниқ мегӯяд метавонад занг занад. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастай ки срочно мерседесҳои Benz 600 ҳастай ки яъне Кабан
мошино ки мақсад ки бронированӣ мегӯям дӯстон азиз ки сайстаниш идеалия мошин қариб ки дасти як одамда гаштагиае. соли барои 6-1995 астае ки суишфореш бензини холия объем матош бадрон азиз 4-3 объемния мақсад ки мерседесҳои шашчадакай обшим объемни мақсад ки зурам кашишон. коробкаш автомат сайстани мошин идеалия дӯстон азиз мошин ҳамаи намуд комфорта дорад. балнош пачка, салон кожай, кондиционер, электропакет, сидинош ҳамаш лифта дӯстон азиз. нархи мошина мега 58 мегем бо камтара дига муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. ягон мошинои арзон ам боша мега болоиш агар сумам тиен ихела мешавад дӯстон азиз. вариантои худтона пешниҳод кунем. мошин дар шаҳри Бохтар дӯстон азиз. сета рақамоша рақамои соҳибшунай. якумаш рақамои Мегафон 65, дуюмаш рақамои Вавилон 13, сеюмаш рақамои Билайн 66. рақамҳошон дар WhatsApp ҳам ҳастанд. кадом дам хали мошинои кабан ки лозим аст маърамат кадоме ки мухлисам хеле мошини тайёр. маърамат занг занем бештар маълумота автодашон гирен срочно. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст бадро Nissan Tida аст. Якинам хали мошинои сафед комфортни солои нав Nissan Tida. соли барои 2008 сол аст ки суишфуреш газ бензина объем мотор 1.6 литра коробкаш автомата сайстани мошин мега чотка дӯстон мошин мошинои солои нав ва комфортни. кондиционер электропакет балоншам ҳолати кора дӯстон азиз мошинча мегад сайстани идеалния. 2 моҳи дига мегад ҳуҷҷат дорад дӯстон азиз чихолакҳои нав задагиаст светои сафеда. нархи мошин мега 53000 сомони аст боз муомила мешавад ва вариантҳои алишам мегад мешавад. балонуш пачка будай дӯстон азиз 2 моҳи дига ҳуҷҷат дошта мошин газ бензин ва экономи коробкаш автомати мошин инам хали светои сафеда ва мошин дар дурни шаҳр гаштагиай 53000 сомон аст муомила дорад. якумаш рақамои Вавилон дасти ахираш 72, дуюмаш рақамои Мегафон ахираш 5555 WhatsApp дорад. кадоме то ки мехарем маърамат занг занем бештар маълумота гирен. кадоме то ки алиш мекунем вариантҳои алиштона пешкаш кунем. мошин дар шаҳри Душанбе 53000 аст муомила дорад. бештар саволо ва муомилаи дига чиёш аз рақамошон. ва дӯстон азиз агар шумо дар ягон мошини фурӯшии хона замин квартира ягон чизе ки барои реклама кардан боша маърамат роӣ кунед рақамҳои барои реклама кардан 885 12 25 WhatsApp дорам маърамат роӣ кунед реклама мекунем. мегзарем ба шашум трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ астае ки T28 астае бадрон ки трактор мегӯяд хела ки дасти як одамда гаштане ки трактори якдаста гӯя мешавад. нархиш бениҳоят арзонае. балонош ҳолати кория дӯстон азиз мақсад ки кор мекунад 100% трактор тоқае. нархаш мегӯяд 25000 сомони аст бо муомилаи хубам мешавад ва айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. трактор T28 100% мегӯяд кор мекунад мехоҳад ки ҳолати хуби техникӣ дае 25000 сомони аст муомилаи хубам мешавад. дута рақамои Тоҷикистон ITCL ай соҳибшона ва сеюмаш рақамои Россия 65 WhatsApp дорад. рақамои Россия тоқа WhatsApp шикор дигарош промои кор мекунад. хоб кадом то ки мехарен занг занем бештар маълумота аз ами рақамо гирен. аз шумо хоҳиш ки ами я лайки бепул ами хали хади ҳозир занен ва навори моро дар WhatsApp имо палисаш кунед. агар шумо мошинхар мақсад ки хонахар ки бошен дар комментария мо нависед мо дар видео оянда ҷудо карда бари шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум эълони навбатӣ. мотоблоки фурӯшӣ аст бадро ки мотоблок аст комплекта яъне ки мотоблока мегӯяд ки як чанд моҳ пеш мегӯяд мақсад ки пачка гирифта яъне ки ахирои моҳои март буд мегӯяд пачка мегӯяд гирифта як бор мегӯяд кор кардагиай то як обшим ҳамин як сезон добори кор кардагиай ҳамаш комплекта мақсад ки ҷуфткунак хатакашак кашкачинак обшим ҳамин комплект ҳамин мотоблоко чӣ доранд ҳамин ҳамаша дорад якҷоя мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомон мегӯяд соҳибаш бо ягон сум мегӯяд муомила мекунад худаш мегӯяд қимат гирифта мегӯяд 30000 мегӯяд гирифтагиан ва мегӯяд ҳозир мегӯяд 25000 меганша бо ягон сумча муомила мекунанд ва айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод территорияи шаҳри Бохтар ноҳияи Калхозобода қарор дорад. биен мегӯяд бинен мавқуфтон шуд бо муомила мекунем. промои рақамои соҳибшона ки рақамои TCL кор мекунад дӯстон азиз ҳамаш комплектаи 100% мега ягон камбудӣ ягон кор надорад фақат мегири корта пеш мебарӣ. мотоблок комплект кадоми шумо дар ки лозим аст маърамат занг занем бештар маълумота гирем. лайкҳоро занем навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳаштум техникаи фурӯшӣ. мотоскели фурӯшӣ аст бадро ки мотоскели спортивни аст ки Kaya K1 аст ҳам хел ном дошта мотоскел Kaya K1.
دوستان عزیز دومین کوبا بوده که مقصد که از جوش میگه زوادید میشود فراش همش میگه کامپلکس کار میکنه مقصد که لبوی بلندی پاستی هم خیلی جوره برای برمادن که متاسفانه با فکر خود میدونه که او سپورتیوی زوروش هست خیلی برای دویدن برای بلندی و به نیت زور هستن نرش میگه 12000 میگیم بو ارزون هم میگه میگه سویشون و قرار داره در نویای یووندا یا 12000 سوم هست معاملش در نزد همین متاسفانه دوستان عزیز کایا که یک دومین کوبا دوستان عزیز بهترین حالت داره خب یکمش رقم‌های تیسل دومش هم تیسل و سومش رقم‌های روسیه واتساپ دارد کدام تو دام خرید در متاسکل که می‌خرین زنگ زنین بیشتر معلومات گیرین و اگر شما دام خرید متاسکل‌های فروشی یگم خانه زمین کوارتیر ماشین یگم تکنیک آپارات باشه برای رکلام کردن مرامت رقم‌ها برای رکلام کردن 885 1220 واتساپ داریم میتونید روی کلام رکلام میکنیم فقط دوستان عزیز شما لایک و رزن فراموش کنید نوارا تو آخرش تماشا کنید میگذره بعد نه ماشین فروشی نوبتی است که نیسان ماکسیما است که امریکانکای سال باریوشش 2004 ساله سویش فروش بنزین خالی ابیو موتور 3 لیتر коробкаш автомат سایسن ماشین بدرون بهترین میگه ایدئال نی 10 ماه دیگه تنیروفکا دارد 10 ماه دیگه حجت دارد салон полни кожа чихолакҳои фасодаги самбуфори оригинал задни камера монитор кондитсионер ҳамааш кор мекунад нархи мошина мега 65 та мегем бо муомилаи хубам мегад мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтар ягон вариантҳои алишам бошад меш ягон вариантҳои ягон опелои седани хечави бошад болои сумамтен алиш мешавад мошин қарор дорад шаҳри бухтар пеши бозорда мошин қарор дорад программаи рақамҳои билайни соҳибшона дар рақамҳошон ватсапам доранд кадоми шумо ки мехарен занг занен бештар маълумотои пурраша аз ҳамин рақамҳо гирен ва дӯстон азиз шумо аз ҷое ки аз кадом марки мошин ки лозим бошад дар комментария монависед ки чӣ хеле мошин ки мехарен кадом нархда аз кадом территория мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем фақат лайк казани фаромӯш навора то охираш тамошо кунем мегзарем ба даҳа мошини фурӯшӣ дайво тико ҳастае ки бо нархи арзона бояд тега ҳам хеле арзонам ҳастае ки дар ахири видео ҳастае шахсоне ки дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки дайво тико монем соли бароишаш 1996 сӯиш фурӯш бензини холӣ объем мотора 3 литра коробкаш механикаи мошин мегад на хадо мега мошин мегад созай ядуш хали кам хали мақсад нуқта сарапи надора метавонӣ краскаш ки нахоҳӣ ҳам хел ҳай када мегарде мошин на хадо нархаш бадон азиз 8000 сомонӣ ҳастае ки бо арзон мешавад яъне ки 8000 сомонӣ ҳастае қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ дар территорияи колхозобода 8000 бо хайр рафта аст пешина ва қачон муомила кунед рақамошон аст тисел срочнай фақат одамони харидори аниқ беҳуда мега занг аз алишта мешавад то қас суми хори марамат харидор метонен тамос гирем мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ бояд тайга дайво тико ҳастае дӯстони азиз ки светои сафеде нархи арзонтараш срочна дайво тико соли бароишаш 1997 сӯиш фурӯш бензини холӣ объем моторша 0.9 литр гуфтага ҳастае соҳибаш коробкаш механикае мошин мега созай гай косметики камтар кор дорад яъне ки маълуме ки хеле танош хеле сарапинам хеле дора опшин як краска хоҳем ки нахоҳен дар аму ягон ҷо ҳамека меган тарафҳои қишлоқот агар ки шумо бошин одамое ки дури шаҳр да мекунад хуб як краска кунад бо хубае нархи мошина мега 7000 мегем бо муомила мекунем мега соҳибшон ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри кулобда 7000 сомон ҳастае муомила дорад дӯстон азиз як дона сурат доштае акӣ намедонам дигар расходша нагуфтем ки мошин чӣ расходро надора иша гуфтагӣ нестае фақат метавонем ки бо занг зада пурсем марамат дигар маълумот аз худашон ва дӯстон азиз шумо дам агар мошинои фурӯшӣ хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан боша марамат рақамҳои барои реклама кардан 885 1225 ватсап дора 885 1225 марамат реклама мекунем ин буд навори